воқеа ва мӯъҷизаи бузурги худованд содир шуд дар Мадина. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умар. деҳқоне ки бо меҳнати ҳалол ва бо арақи пешонии мичгон пул ҷамъ карда, аз ӯ пули бо меҳнат ёфтааш закот ҷудо кард. бо ҳамроҳи як дӯсташ барои сафар ба Каъба, яъне ба ҷои муқаддастарини мусалмонҳои дунё раҳсипос шуд. деҳқон пас аз адо кардани закот маблағҳои боқимондаро ба миён банд мустаҳкам бастиду ба роҳ баромаданд. якчанд рӯзе роҳ гаштанд ва ба Мадина низ наздик шуда буданд. ба як корвонсарой манъ шуданд. барои хондани намози пешин хостанд таҳорат гиранд ва ин деҳқон ба назди як чашмае ки пур аз об буд рафт ва дар он ҷо нишаста каме истироҳат кард ва таҳорат карда намоз хонданд. ҳамроҳи дӯсташ ки роҳ ба сӯи Мадина кард ва равон шуданд ва ҳамон пулҳое ки дар миёнбандаш дошт ӯро дар ҷое ки таҳорат мекард фаромӯш карда буд. ҳангоме ки дар ними роҳ буданд, ногаҳон ба ёдаш пулҳояш расид ва вақте миёнашро қапид, албатта миёнбанд набуд. деҳқон ба фикр фурӯ рафт. баргашта гирам ё не? аз байн хеле вақт гузашт. шояд касе ӯро гирифта бошад. ҷое ки одам бисёр равад, майли, аммо як умр барои ӯ пулҳоро ёфтан меҳнат карда будам. ҳамаи боигариямро ҳамон буд. гӯён фикри дароз мекард. ҳамин тавр онҳо ба ҳаҷ рафтанд. бо ҳамроҳи дӯсташ ибодати ҳаҷро хуб адо карданд. баъд боз ба ҳамон роҳ ба қафо баргаштанд. деҳқон боз ба ҳамон назди чашмае ки пулҳояшро фаромӯш карда буд, аммо ҳеҷ кас ба назди ӯ чашма намерафтанд. деҳқон равон ба назди ҳамон чашма шуд. одамоне ки дар он ҷо гуфтанд ки исто, дар назди ӯ чашма як мори калоне ҳаст, хеле бузург ва даҳшатовар аст. хубаш ин ки дар дигар чашмаҳо таҳорат гиред. деҳқон завқ пайдо кард ва гуфт: не, ман як бор рафта бинам ку чӣ гуна мор бошад. деҳқон ба назди чашма рафт ва бо чашми сар бинад ки пули гузошташуда ва фаромӯш кардааш ҳамон хел дар ҷояш меистод. деҳқон хурсанд шуд, пулҳоро гирифта ба одамон дар атроф буда воқеаро гуфта дод. дар байни онҳо як марди олиме буд. гуфт: эй мардуми мусалмон, сухани паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ро ба ёд доред. паёмбарамон гуфта буд ки касе аз пули ёфтааш барои Аллоҳ закот ҷудо кунад, худованд молҳои ӯро аз дӯст ва аз ҳар гуна офатҳо паноҳ мекунад гуфта буданд. ва ин бародармон низ закотро дар вақташ аз барои Аллоҳ доданаш худованд пулҳои ӯро нигоҳ дошт ва ба шакли мор нишон дод ва дар натиҷа ин амонатро барои соҳиби худаш нигоҳ дошт. амонати бандагони худованд нигоҳ медорад. албатта ҳар он хайр ва закоте ки танҳо бо номи ӯ ба номи Аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу дода мешавад, бар худованд ҳамду шукрҳо бошад. дӯстони азиз, бар шумо нақл карда дод дӯст ва бародари шумо Ёсинҷони Муҳаммад.